ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини РАХШ ТЖ. Хуш омадед ба канали мо бародарон. Дар имрӯза видео 15 та мошини арзон ва қимат гирифтагии бародарон, мошинҳои ҳархелай. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк бизоред ва дар комментария нависед чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаш мекунем. Агар бародар шумо мошини фурушӣ доред, дар варсайт мо нависед, мо пешкаши харидорон мекунем. Курси имрӯза бародарон 1000 рубли баробар аст ба 153 сомон 79 дирам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем бародарон. Агар имконият бошад видеои моро поделиса кунед дар имо ва дигар сайтҳоятон. Мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаш шумо мекунем бародарон. Раҳмат барои ҳаматон. Якум мошини фурушӣ Opel Astra F бародарон Хетчбек соли барош 1994 судишвориш бензин газе объем мотори 1.4 литр коробка передачаш механика бародарон ҳолати мошин на ходвай ҳуҷҷатош буд шудага қарор дар шаҳри Душанбе нархаш 11000 сомона бо курси имрӯза гирем 70000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад, бо арзон мешавад, муомила дорад. кадоми Мошинхои биен мошина ай пеш бинем, бо савдои хуб дорад бародарон. мошин арзонай. марҳамат кадоитон харидорем бародарон, занг занен. дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавем бародарон. мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаш шумо мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба деюм мошини фурушӣ Opel дути дӯстони азиз соли барош 1996 судишвориш бензин газе объем мотори 1.6 литр коробка передачаш механикай мошина ҳолаташ на ходвай бародарон. мошин мотор коробка рулавои нав вагони задагиай балонош соза аккумулятори нав пачка 8 моҳ ҳуҷҷат дорад бародарон. наружни адду кори мелачёвка дорад тамом. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 21000 сомона бо курси имрӯза гирем 137000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад, бо арзон мешавад. кадоми Мошинхои арзонай. Мошинхои бо арзони хуб мекунанд. рақамош дар рӯи экранашон бародарон. кадомитон Мошинхои метавонед занг занед, дигар маълумот чахтон гирен. мо навори имрӯзаро давом медиҳем. мегзарем ба сеюм мошини фурушӣ Daewoo Lacetti дӯстони азиз соли барош 2004 судишвориш бензини холияй объем мотори 1.6 литр коробка передачаш механикай састияни мошин беҳтарина бародарон. мошин вагония як даст гаштагиай мошин задагӣ пусидагӣ даридагӣ ягон ҷо варид кардагӣ нестай. кузов ходовой ҳама ҷо созай қойдавай кондитсионер дора кор мекунад. клим контролняй 4 та электропакет дора бародарон. салонш кожни сафедай короче мошин 100%. кадоми Мошинхои бародарон биен устутона биёрем. мошина бинен гуфтагиай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 30000 сомона бо курси имрӯза гирем 196000 рубл мешавад. мошин муомилаи хуб дорад, арзон мешавад. варианти алиши ҳам дорад. кадоми Мошинхои ки алиш каданам марҳамат бародарон. мошин омад такси задагӣ нестай. мошин як даст гаштагиай рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумотша гирем бародарон. мо навормо давом медиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурушӣ ВАЗ 2107 дӯстони азиз соли барош 2003 судишвориш бензини холия объем мотори 1.6 литр коробка передачаш механикай бародарон. мошина ҳолаташ хубай нахадвай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 6000 сомона бо курси имрӯза гирем 39000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад. мумкин ду мелачёвка кор дорад. кадомитон Мошинхои бародарон на мошина рафта бинен беҳтаринай арзоне нархшам. рақамош дар рӯи экрани шумо бародарон. марҳамат занг занед, дигар маълумотша хатон гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурушӣ навбатӣ ВАЗ 2110 бародарон соли барош 2007 судишвориш бензин газе объем мотори 1.6 литр коробка передачаш механикай бародарон. ҳолати мошин на хада беҳтаринай яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёрай бародарон. мошин хушу тоза нигоҳ кардагиян мошина қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон бародарон. нархаш 28000 сомона бо курси имрӯза гирем 183000 рубл мешавад. кадомитон маъқулае ки харидарен бародарон метавонед дигар маълумотша айсобияи мошина худаш гирен. рақамош дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, дигар маълумотша гирен худо. мегзарем ба шашум мошини фурушӣ Daewoo Nexia дӯстони азиз соли барош 1995 судишвориш бензин газ кор мекунад. объем мотори 1.6 литр коробка передачаш механикай мошин на ходой ҳолаташ беҳтаринай бародарон. мошин нав краса кардагай мошин тозай ҳуҷҷатош тамом шудагай ходовой ҳама ҷо созай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 20000 сомона бо курси имрӯза гирем 130000 рубл мешавад. мошина биё ай пеш бин бародарон ҳайкун баъд арзон муомилаи хуб дорад гуфта соҳиби мошин. рақамош дар рӯи экрани шумо бародарон метавонед занг занед, дигар маълумотша хатон гирен. мошин бо арзон мешавад.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурушӣ. ваз 2114 дӯстони азиз, соли барои шуд 2002, судишвориш бензини холияй, объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай бародаро, мошин находай хушро кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, нархаш 22000 сомона ба курси имзо гирем 143000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мекунанд. кадоми мошинхои бародаро метавонед занг занед, дигар маълумот чахтон гирем бародаро, рақамош дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурушӣ. ваз 2115 бардорони азиз, соли барои шуд 2003, судишвориш бензин газе, объем мотори 1.5 литрай, коробка передачаш механикай, мошина ҳолаташ хубай нахадай барадор, қарор дорад дар ноҳияи кони бодом, нархаш 15000 сомона бо курси имзо гирем 98000 рубл мешавад. кадоми мошинхои биён мошина ай пеш бинам, бо муомила дорад, арзон мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумот чахтон гирен. дар комментария нависед ки чӣ хел мошинҳо монем ва шумо чӣ хел мошинҳо дар корай маълумотро пурра нависед. мо дар видеоҳои оянда пешкаштон мекунем бародаро. дар канали мо обуна шавед, я якта лайк дорем ва далчи тамошо кунед видеонаворимро. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба наҳум мошини фурушӣ. даево Tico дӯстони азиз, соли барои 1996, судишвориш бензини холияй, объем мотори 1 литрай, коробка передачаш механикай, мошина ҳолаташ хубай нахадай бародаро, мошин задагӣ пӯшидагӣ варид надорад, мошин як даст гаштагиай. қарор дорад дар шаҳри ҳисор бародаро, нархаш 23000 сомона бо курси имзо гирем 150000 рубл мешавад. мошин алиш ҳам мешавад, арзон ҳам мешавад. ягон Opel караван дошта бошен, солаш ай 96 боло бошад, болоиш бо сумтон метиҳад, алиш мекунед бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед, дигар маълумот чахтон гирем. хоҳиш кардага ки беҳуда занг назанад, фақат мошин алиш кунед ки харидор марҳамат бародаро занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурушӣ. Mercedes Benz C-класс дӯстони азиз, соли барои 1994, судишвориш газ бензинай, газ евро 4 дорад, объем мотори 1.8 литрай, коробка передачаш механикай, мошина ҳолаташ хубай нахадай бародаро, мошин срочно фурӯхта мешавад. нархаш 34000 сомона бо курси имзо гирем 222000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад бародаро. кадомитон мошин харед, занг занед дар ҳамин номерош. бо дигар маълумот чахтон гирем, мо навормот давом медем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба 11-ум мошини фурушӣ. Opel Vectra A бародаро, соли барои 1995, судишвориш бензини холияй, объем мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай бародаро, мошин нахадай ҳолаташ беҳтаринай, ҳуҷҷатош 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад бародаро, рангаш заводской ҳамин хеле савзай, документални. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархаш 28000 сомона бо курси имзо гирем 183000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад бародаро, мошина бинай пеш бинед, социалиш хубай. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумот чахтон гирен, бо арзони хуб мекунанд бародаро, марҳамат. мегзарем ба 12-ум эълони навбатӣ. трактор T40 дӯстони азиз, трактор нахадвай бародаро, ин трактор дар панҷакентай, трактор созай, нархаш 17000 сомона бо курси имзо гирем 111000 рубл мешавад. бо арзон мешавад бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занехтон, дигар маълумот чагирен. трактор дар ҳолати корияй бародаро, хоҳиш кардан ки хеле трактор дисета монем, ина марҳамат. мегзарем ба 13-ум эълони навбатӣ. бояд тайга дӯстони азиз, трактор T40, ҳолатиш бо хубтарай бародаро, ишам дар панҷакентай, нархаш 35000 сомона бо курси имзо гирем 228000 рубл мешавад. рости маълумоти трактора бисёри бад роӣ накардиам бародаро. кадомитон агар интересни бошад ки маъқулай метавонед дигар маълумотро занг зада гирен. трактор варианти алиши ҳам дорад, арзон ҳам мешавад, арзони хуб мекунанд. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро метавонед занг занед, мо навормот давом медиҳем. мегзарем ба 14-ум мошини фурушӣ. Opel Sedan бародаро, соли барои 1995, судишвориш бензин газ кор мекунад, объем мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, ҳолати мошин нахадвай беҳтаринай бародаро. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархаш 30000 сомона бо курси имзо гирем 196000 рубл мешавад.
хай мумкин бо арзон кунам бародарон мошин тоза ҳай неки варианти алиши дорад бародарон кадом тон мошин алиши дорад неки вариант дорен занг занед вариантҳои худтонро пешниҳод кунед рақамош дар роҳи экрани шумо марҳамат. мегзарем ба 15 мошини фурушӣ лада приора дӯстони азиз соли барояш 2008 суди шӯриш бензин газ кор мекунад объем мотори 1.6 литр коробка передачаш механика бародаро мошин тозаҳай нах дай бародаро обогрев сиденя дорад состоянияш хубай кондиционер дорад гидравликай электропакет самбуфе дорад аудио дискош тоза оригинал айхдош бародаро қарора дар шаҳри хуҷанд нархаш 33000 сомона бо курси имзо гирем 215000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад арзони хуб мекунад бародаро фақат кадоми сум дорад ҳамун занг занад беҳуда занг назанам гуфтагиай рақамош дар роҳи экрани шумо бародаро кадомтон мошин харен занг занед дигар маълумот чахтон гирем. ин буд 15 мошинои фурӯшимо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо дар комментари нависед чӣ хел мошинҳо дорад кунед мо мемонем албатта.